ассалому алайкум дӯстон, хушомадед ба шабакаи мо. дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. моро бо лайк ва комментариҳои худ дастгирӣ кунед. мо бошад наворро оғоз мекунем. шахсоне ки аз Москва ва Московский област хоҳиши гузаштани граница дошта бошен, пас мо ба шумо одамони бабоварӣ, акай ғулом ва акай умедро тавсия медиҳем ки тӯли чанд сол мешавад ки онҳо дар ин соҳа кору фаъолият мекунанд. ин бародаро шуморо аз Москва ва Московский област гирифта ба мошинҳои худ ба границаи Қазоқистон бурда меоранд. мошинҳои ин бародару мошинҳои замонавӣ буда ҳамаи шароитҳоро доранд, то ин ки шуморо ба роҳат бурда биёранд. барои ҳамин худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда ё ин ки ба ватсапи ин рақамҳо занг занен ва граница гузашта ҳуҷҷатҳои худро хуб кунен ва агар ки скидка гирифтан хоҳен, пас ҳатман аз номи канали мо Паҳлавон теҷа гап занен. роҳи сафед дӯстон. топови ҷангори вазни сабуки UFC Майкл Чендлер гуфт ки довталаб барои камарбанд шудан мехоҳад ва барои ин корро кардан омода аст ки зидди Чарлз Оливейра реванш гузаронад. ма дар якум раунд қариб буд ки Чарлз Оливейраро шикаст диҳам, лекин баъд дар дуюм раунд иштибоҳи беақлона кардам ки дигар ин корро такрор намекунам. ма зидди Чарлз Оливейра барои номзади довталаби асосӣ барои камарбанд ма ӯро шикаст медиҳам. дар якум раунд ӯро ба нокаут равон мекунам ва ногаҳонӣ довталаби рақами 1 барои камарбанд мешавам. ана ҳамон вақт ма интихоб мекунам ки бо кӣ бояд муҳориба гузаронам, бо Конор ё ин ки бо Ислам. шояд ки бо ҳардуяшон муҳориба мегузаронам, гуфтааст Чендлер. хотиррасон мекунам ки аллакай муддати дароз аст ки Чендлер муҳориба зидди Конорро интизор аст, аммо шаби гузашта Дана Вайт гуфт ки муҳорибаи онҳо соли 2024 аниқ баргузор намегардад. чемпиони вазни сабуки UFC Ислам Махачев боварӣ дорад ки Усман Нурмагомедов дар вазни сабук UFC чемпион шуда метавонад. усман ояндаи хуб дорад, чунки ӯ бо мо ба воя расидааст, бо Ҳабиб чандин раундҳо гузаронидааст ва акнун ӯ шарики спарингии ман аст. вақте ки ӯ ҷавонтар буд, мо дар октагон доимо ба ӯ санҷишҳои вазнин мегузаронидем. аз ҳамин сабаб ҳозир ин шахс барои ҳамаи чиз тайёр аст. ӯ бо любой ҷанговар ҷангида метавонад ва ман фикр мекунам вақте ки ӯ корҳои худро дар Беллатор ба анҷом мерасонад, ӯ ба UFC меояд ва дар ин ҷо чемпион мешавад. ягона камбудии Усман ин аст ки дар вақти тамрин ягон кас бояд ки ӯро идора кунад, чунки ӯ ҳоло хеле ҷавон аст, лекин ӯ бародарони калон дорад ва Ҳабиб дар ҳама кор ӯро идора мекунад, гуфтааст Махачев. бояд қайд кард ки Усман Нурмагомедов додари Умар Нурмагомедов аст ки дар вазни сабуки Беллатор чемпион аст. айни замон ӯ 26 сола буда рекорди 17-0 дорад ва ӯро рӯзи 7 сентябр муҳориба зидди Александр Шабли интизор аст. топови ҷангори вазни миёнаи UFC Роберт Уитакер дар муҳорибаи унвонии вазни худ ки байни Дрикус Дуплеси ва Исраил Адесаня мегузарад прогнози худро дод. ма фикр мекунам ки дар ин муҳориба шанси онҳо 50-50 аст, лекин агар ки интихоб бояд кард, пас ма фикр мекунам ки шояд ки Дуплеси бо қарори дубора ғалаба ба даст орад. Дуплеси стили ғайриоддӣ дорад, ӯ дар ҳақиқат стили каҷ дорад. ҳатто вақте ки ман бо ӯ дар октагон будам, ба назари ман ӯ сӯзҳаракат ва каҷ менамоид, лекин баъд ӯ ба чеҳраи ман зарба зада маро шикаст дод. ин яке аз яроқҳои асосии ӯст. Дрикус туро маҷбур мекунад ки фикр кунӣ ки ӯ ҷангида наметавонад ва баъд баромада туро шикаст медиҳад, гуфтааст Уитакер. хотиррасон мекунем ки муҳорибаи унвонӣ байни чемпион Дрикус Дуплеси ва довталаб Исраил Адесаня аллакай шаби 17 ба 18 август дар турнири UFC 305 баргузор мегардад. дӯстон, чанд соат пеш варзигари ҷавон ва бебохти тоҷик Нурулло Алиев дар саҳифаҳои худ нишон дод ки аллакай дар Амрико қарор дорад ва осеби худро ба табибон нишон дода хабар дод ки 100% худро барқарор кардааст ва барои муҳорибаҳо омода аст. ҳамчунин Алиев дар Твиттер ба сардори UFC Дана Вайт ва матчмекери UFC Шон Шелби муроҷиат карда чунин суханҳо навишт. ма баргаштам охири октябр ё ин ки ноябр, ма барои муҳориба тайёрам. UFC Шон Шелби Дана Вайт, ин роҳи дуру дароз буд, навиштааст Алиев. ва дӯстон, ҳамин гуна Нурулло Алиев хабар дод ки сар карда аз охири моҳи октябр барои муҳорибаҳо тайёр аст ва акнун ҳамаи кор дар дасти UFC аст. ва дӯстон, акнун умедвор мешавем ки ташкилот ба ӯ рақиб ёфта муҳориба дар моҳи октябр ё ин ки ноябр медиҳанд. дар ҳамин ҷо навори мо ба анҷом мерасад. фикру ақидаҳотонро нависед, ҳатман дар канали мо обуна шавед. то боздид, хонободу сарбаланд бошед.